Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Domti J. Айни замон дар кирпични ноҳияи Рудакӣ қарор дорем. Аз ин тараф роҳ ба сӯи маркази ноҳияи Рудакӣ ва дар ин ҷо заправкаи Зуҳро. Хонаи имрӯзамон тамошобинони гиромӣ ман ҳамин бино мебошад. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. хона дар сеюм ошчонаи бинои советӣ ҷойгир аст. худи бино аз 4 ошчона иборат мебошад. Сехонага бо масоҳати 64 метри квадратӣ. Набормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. хона полни утеплит кардагӣ ва таъмири хуб дорад дӯстони азиз. дар ин ҷо ҳаммом, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, сеюм, ошхона ва ҳоҷатхона. хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад, азби ғарзи мошини ҷумашӯӣ ва курпачо. Дигар ҳамаи чизош меистад дӯстони азиз ва нархи хонаам хуб аст. инҷо балкон мебошад дӯстони азиз. хона бо барқ ва об таъмин аст. мегузарем ба якум ҳуҷраи истиқоматӣ. ва ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ чӣ хеле ки мебинед таъмири зебо дорад. хоная ба пуррагӣ таъмири нав кардагиам. хона дар ноҳияи Рудакӣ дар кирпични ҷойгир аст. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҳаст. инҷо дуюм ҳуҷра, ҳуҷраи хоб яъне спальни мебошад. чӣ хеле ки гуфтем дӯстони азиз, хона бо ҳамаи чизу чорааш, азби ғарзи мошини ҷумашӯӣ ва курпачаҳо фурӯхта мешавад. ҳама чизош меистад, медарону зиндагӣ мекунед. ва ин аллакай сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. инҷо ҳаммом, ва ин ҳоҷатхона. нархи хона бошад $30,000, 328,000 сомонӣ. нархи охир ҷои мешидагиш. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Domti J барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад, омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои хайдорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, таъмири нав бо ҳамаи чизу чорааш. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.